салом алейкум ҳамватанони азиз, умедворам хуб ҳастед. мехостам ине нехман гап занам именно барои писари Каромат Шарипов. Якумаш, ту шумо не хуб мана гӯш кун. тай сиёсати падари миллат норозӣ ҳастӣ. Ты хата лидер ҳисоб мекунӣ. Ва диимаш аз номи худораматӣ гап назан, худорамати падар. Ному фамилия хата бинавис. Падари ту ҳеҷ вақт зидди мардами муҳоҷир барота намебурд. Чхеле ки ту имрӯз барота буресӣ барои пул. Мо ҳамира фикр мекунем. Ту имрӯз рафта бобоҷони 88 ки ин одам дар хонаи худо хиёнат кардагиаст. Ам миллат чи аст? Ту мебарои имрӯз ира пишти гирифтеси. Тура гуфта буд ки мерим склад Сайҷалол, Сабурӣ, ӯ хоҳари ҷабрдидара кӯрик мисол мешунонем, гап мезанем. Намехел буд? Бале. Мо медонем ҳама чира. Мардум бо мо алоқа аст. Писари Каромат Шарипов. Мо мехоҳем ки ту бубурӯи ҳақиқата гап занӣ. Ҳақиқата. Ту хата лидер ҳисоб мекунӣ. То ҳам видеода ҳаста ки мара мардум гуфт ки бира занг задан мутра боварӣ мекунӣ. Чӣ гапай? Чӣ гапай? тура ҳеҷ кас занг задаги нестай. Мо дар итари лидер дар кор нест ки бихиза як одаме ки вара кунӣ накунӣ ай пишти одам бисёр ҷо мара фарёд кардам. Бисёр ҷо. Чӣ қадар ҷавонои ин миллата пешпоӣ додаги аст. бобоҷон 88. Ту мебарои пишти мора гирифтеси. Итари политика ма направо налево шатуфкадаги ҳастам. Ту мара занг наза. Не стоит. Писари Каромат Шарипов. Мардум мара занг задисан. Падар таъхурат кардисан. мефаҳмӣ? Ту шояд медонӣ уда чӣ гап аст. аз номи худат гап зан. аз номи худораматӣ гап назан. Ту як фоизи уда намебурой. ҳеҷ гап намезана. просто шумо номардем. мардума депортатсия мекунем. ояндаи миллат номери телефони 24 соата дорад. ки мо кор кардесем. мо ду дуст пеш мардум дастем. ман кӯшиш кардесам ки ҳар як шаҳрванд аз сиёсати падари миллат бояд розӣ бошад. ман кӯшиш кардесам. чизе ки айдис омада кардесам. но ту номард хисти як дьявола пиштиша гирифтӣ. ӯ агар задни ходша як минута 10 бор бишува тоза намешавад. чӣ қадар гуноҳ дорад. мардум донист ки аст бобоҷон лангарит шоири тупой. Сабурӣ шояд ту мана гӯш кун. чихел бобоҷон мебуроя ҳақиқата гап мезана. писари худорамати Каромат Шарипов. ву боҷан ман запис дорам. ӯ хоҳари ҷабрдида вақте ки самолёт намешина мо запис дорем. ҳамаш ҳақиқатша гап зад ки омадан талпа мара тарсондан дар мошин мара тайёр кардан баъд мара бировардан. мо запис дорем. эй баном лидер. мо дар итари лидери итари дар кор нест. калак кадуи балҷувон ворӣ ай номи миллат гап назан. ту ки ҳастӣ? мо ай ранг намуди твори лидер безорем. ту як бора комментариёра бихон. ту бояд бубурои ҳақиқата гап занӣ. ҳақиқата дар кор шавад. запс дар кор бошад ту бихоҳӣ ҳақиқата. мо мебаронем шо метем. ҳеҷ вақт мардуми муҳоҷира паставӣ накунед. бобоҷон 88. эй курнамак сабқаи хубиёи мардуми муҳоҷир кунатара. мебахшен хоҳаракон падарон турсӣ ки танад ай пули мардумай.
بابا جان 88. تو میگو که ایوب یک توریم چیکای زبطش هست. بابا جان 88. تو باید سیزور احترام باید فرق کنی. تو پای من چه خیلی باشم نباشم ای کفنگوری مردمی غریب پول گرفتگی نیستم. در خانه خدا خدمت کردگی نیستم. مردمی توجگه پستوید نکردیسم. مردمی توجگه دیپارتاسیا نکردیسم. من در جمهوری تاجیکستان هستم. امنیتی شهر لیوکان ولایتی جمهوریوی من میخوام که گپ زنم. ای پیشی تو لنگری جای گپ نیست. دوستان عزیز پوست حکومت جمهوری تاجیکستان مرا فایرت کنم گفت کو گپ زد چی گپ باید چه اگروزایی بود چه خوازایی که مرا اشون دادن که یوز میبرایم دسته کلمه را هم می نویسیم شرمنده شد. من گفتم مردمی تاجیک همه را میدونن که من همینجا مارات بردم. من نمیترسم. بابا جان 88 لنگری بالای بعد پرواز نکنین. یه روز قناتاتون شبهر میشود شما میشینید به یک جا زنده باشید.